салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз ва ҳама касоне ки моро аз тамоми гӯшаву канори ин ҷаҳон тамошо мекунанд ман шабон доктор рустам аз тоҷикистон ҳастам ва ҳамаи шумо ёнро ба барномаи асоси имони масеҳӣ хушомадид мегӯям ва мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи дуо ҳаст ва ин қисми чоруми ин мавзӯъ исои масеҳ дар бораи дуо чӣ гуфт мебошад ва барои мо хеле муҳим аст ки исои масеҳ дар бораи дуо чӣ гуфт ва мо дар бораи дуо мегӯем ва дуо ин бештар ин тиория нест балки бештар амал ҳаст практика ҳаст ки ман аз зиндагии худам як шоҳидӣ мехоҳам ба шумо бигӯям ва исои масеҳ дар бораи дуо гуфт ба ростӣ ба шумо мегӯям ҳар он чи бар замин бибандед дар осмон баста хоҳад шуд ва ҳар он чи дар замин кушоед дар осмон кушода хоҳад шуд ҳамчун ба ростӣ мегӯям ки агар ду нафар аз шумо бар замин барои талабидани ҳар чиз мувофиқ шаванд ва аз тарафи падари ман ки дар осмон аст ба онҳо бахшида хоҳад шуд ва вақто ки ман дар афғонистон миссионер будам ва дар он ҷо як шогирди мо гуфт ки равем он ҷо як бемор ҳаст ба ёдати ӯ равем ӯро бубинем вақто ки ман омадам ун ҷо як хонаи харобае буд ки дар он ҷо ин оила зиндагӣ мекард вақто ки мо даромадем ба он утоқ ин мард дар он ҷо хоб буд аз он ҷо марди касал дар он ҷо хоб буд аз он ҷо як бӯйи баде меомад ва вақто ки ман омадам назди ӯ нишастам ва пурсон кардам ки шумо чӣ касалӣ доред чӣ шуд ба шумо ӯ гуфт ки ман касал ҳастам доктарон дар шифохона маро амалиёт карданд ва диданд ки дар шиками ман касали саратон ҳаст ва саратон дар стадияи охирон буд ки дар тамоми рӯдаҳои ӯ паҳн шуда буд вақте ки дохтарон амалиёт карданд мебинанд ки имконнопазир аст ки ин саратонро аз он ҷо бо тариқи ҷарроҳӣ гирифта партоянд ва онҳо диданд ки имконнопазир нест ва боз шиками ӯро духтанд ҷароҳатро ва аз як паҳлӯи ӯ сӯроғ карданд ки вақте ки он нон мехӯрад аз ин ҷо бароя барои он ки ба таври табиӣ ӯ наметавонист ки ба ташноб равад ва ба ӯ гуфтанд ки чанд муддати дигар ту зинда мемонӣ бирав ҳамроҳи оилаи худ бош ва ӯ гуфт ки доктарон гуфтанд ки баъд аз чанд муддат ман мемирам ва ман гуфтам ки ман ҳам доктар ҳастам ва доктарҳо ба шумо ташхиси дурусте монданд ва ин ташхиси ки оонҳо монданд дуруст ҳаст локин як нафаре ҳаст ки туро метавонад шифо диҳад ва ӯ гуфт и кӣ ҳаст ман гуфтам ки исои масеҳ ва ӯ фикр кард ки ин ягон доктари дига бошад ӯ гуфт ӯ дар кадом шифохона кор мекуна ӯ телефони ӯ ягон чи ҳаст ки ман бо ӯ мулоқот кунам ва ман гуфтам ки ӯ телефоне надорад ва ӯ доктар нест ӯ исои масеҳ аст ки шумо пайғамбар мегӯед локин ӯ худованд аст ва ҳозир ӯ зинда аст ва ӯ гуфт аст ки дар каломи худо навиштаст ва ӯ гуфтаст ки дар ҷое ки ду ё се кас ҷамъ шавад ба номи ман ман дар байни вайҳо ҳастам ва ҳар чизе ки аз худо талаб кунанд ба онҳо ато хоҳад шуд ва ӯ гуфт ман чӣ кор кунам ман гуфтам шумо тавба кунед ва ба исои масеҳ имон биёред ва мо дуо мекунем худо шуморо шифо медиҳад ва мо якҷоя дуои тавба кардем ҳамроҳи ӯ ӯ исои масеҳро ба дили худ қабул кард ва ман ба ӯ даст мондам ва дуо кардам гуфтам худовандо дар каломи ту навишта шудааст агар дусе кас ба номи ту ҷамъ шавад ту дар байни мо ҳасти ва ҳар чизе хоҳем ту ба мо медиҳӣ ва дуо кардам ва ҳар рӯз меомадам ӯро захми ӯро тоза мекардам ва дуо мегуфтам و مدت گذشت او خود را خوب حس میکرد او نقد خوراک خورد و شکم او که ورم بود او خوب شد و او گفت من چکار کنم او میخواست کار شروع کرد و گفتم رفت به با شفاخانه باز یک بار دیگر نشان ده وقتی که رفت به شفاخانه نشان داد آنها دیدند که از سرطان هیچ چیزی نبود او تماما شفا یافت و دکترها باز عملیات کردند و روده او را پیوست کردند خداوند زنده است و کلام اونی زنده است و هر اون که در اینجا نوشته شده است او اجرا می شود ایسای مسیح گفت جایی که دو یک از جمع باشد من در بین ویا هستم و باز ایسای مسیح درباره بوره دو گفت لیکن من به شما می گویم دشمنان خود را دوست بدارید برای لعنت کنندگان خود برکت بخواهید برای نفرت کنندگان خود نیکی کنید و برای آزار دهندگان و تعقیب کنندگان خود дуо гӯед худованд мегӯяд ки дуо гӯед боз исои масеҳ дар дигар ҷо гуфт дар китоби луқо боби д ояти ду ва ба онҳо гуфт дарав зиёд аст лекин коргарон кам пас шумо аз соҳиби дарав илтимос кунед ки барои дарави худ коргарон фиристоданд ин дар бораи наҷоти одамон гуфт вақто ки ӯ дид одамон мисли гусфандоне ки бечӯпон ҳастанд пароканда мегаштанд ва ба шогирдонаш гуфт дарав зиёд аст дуо гӯед ки худованд коргаронро бифиристад ки ин одамон наҷот ёбанд ва ҳамчунин як рӯз исои масеҳ меомад ва дар қади роҳ як анҷир буд ва мехост ки аз он ҷо ягон мевае бигирад ва бихӯрад و در آنجا میوه پیدا نکرد و عیسی مسیح گفت در سری راه درخت انجیر دیده نزد او رفت و جز برگ ها چیزی در او نیافت و گفت پس از این تو ابد میوه از تو نروید و همان دم درخت انجیر خشک شد و شاگردان این را دیده در تعجب ماندند و گفتند چگونه این درخت انجیر در خشک شد عیسی در جواب آنها گفت براستی با شما میگویم агар имон дошта бошед ва шубҳа накунед на танҳо онро ки ба ин дарахти анҷир рӯй дод ба амал хоҳед овард балки агар ба ин кӯҳ гӯед бархоста худро ба баҳр афкан чунин хоҳад шуд ва ҳар он чи дар дуо бо имон талаб кунед хоҳед дарёфт ва ин ваъдаи худованд аст худованд исои масеҳ мегӯяд ки ҳар он чи ки шумо дар дуо талаб кунед хоҳед дарёфт ӯ гуфт ки агар шумо имон дошта бошед агар ба кӯҳ гӯед аз инҷо бархез ва ба баҳр худро афкан ин кор иҷро хоҳад шуд ва додуо ин бисёр чизи муҳим аст боз исои масеҳ дар бораи дуо чӣ гуфт инҷили луқо боби 1д з то 1с вақте ки шогирдон гуфтанд ки мо чӣ хел дуо гӯем исои масеҳ ба онҳо гуфт инҷили ло боби боби то с ӯ гуфт вақте ки дуо мегӯед ӯед эй падари мо ки дар осмони исми ту муқаддас бод малакути ту биёяд иродаи ту чуноне ки дар осмона дар замин ҳам ба амал ояд ризқу рӯзии моро имрӯз ба мо бидеҳ ва қарзҳои моро бахш чуноне ки мо низ ба қарздорони худ мебахшем ин дуое ки исои масеҳ ба шогирдони худ омӯзонида буд боз дар инҷили юҳанно боби чд ояи даҳ то чрда оё бовар мекунӣ ки ман дар падар ҳастам ва падар дар ман суханоне ки ман ба шумо мегӯям аз худ намегӯям падаре ки дар ман сокин аст ӯ ин амалро мекунад ба ман имон оваред ки ман дар падар ҳастам ва падар дар ман аст вагар на ба хотири аъмоле ки ман мекунам имон оваред ба ростӣ ба шумо мегӯям ҳар кӣ ба ман имон оварад аъмолеро ки ман мекунам вай низ хоҳад кард ва ҳатто бузургтар аз он ҳам хоҳад кард зеро ки ман назди падар меравам ва ҳар чиро ки ба исми ман биталабед ба ҷо хоҳам овард то ки падар дар писар ҷалол ёбад агар чизе ба исми ман биталабед анонро ба ҷо хоҳам овард исои масеҳ дар ин ҷо гуфт агар ба ман имон оваред он амалеро ки ман анҷом додам шумо анҷом медиҳед ва аз ӯ низ бузургтар хоҳед кард ва исои масеҳ мо медонем ки куронокуронро бино мекард ва мурдагонро зинда мекард касоне ки гирифтори рӯҳҳои палид буданд озод мекард ва исои масеҳ гуфт ки агар ба ман имон биёред аз ин ҳам зиёдтар хоҳед кард ва исои масеҳ бисёр таваҷҷӯҳ мекард ба дуо ва дар китоби матто боз дар як ҷои дигар исои масеҳ гуфт боби ҳждҳ ба ростӣ ба шумо мегӯям ки ончи шумо бар замин бибандед дар осмон баста хоҳад шуд ва он чи бар замин кушоед дар осмон кушода хоҳад шуд исои масеҳ ба мо қудрат додааст ки дар номи исои масеҳ мо ҳар чиро бубандем ё ки ба ҳар чӣ мо иҷоза диҳем ин қудратро худованд ба имондорони исои масеҳ дод ки онҳо дар номи ӯ мӯъҷизаҳо кунанд дар номи ӯ дуо гӯянд ва ҷавоб гиранд ва мо мебинем ки исои масеҳ бардар бораи дуо чӣ гуфта ва боз исои масеҳ гуфт ки вақте ки дар дуо меистед агар касе ки ба шумо гуноҳ карда гуноҳоеро бубахшед то ки падари шумо дар осмон аст ӯ низ гуноҳони шуморо бахшад ва ин бисёр як қудрати бузург ва ин бисёр як чизи бузург аст ки худованд ба мо дод мо медонем ки бо дуо ҳар вақт ба ӯ муносибат кунем ва ҳар чизе ки ба мо лозим аст гирем ва исои масеҳ бозгуфт ва назди шогирдон омада онҳоро хуфта ёфт ва ба петрус гуфт оё наметавонед соате бо ман бедор бимонед бедор бошед ва дуо гӯед то ба озмоиш дучор нашавед рӯҳ бар дам аст лекин ҷисм нотавон аст исои масеҳ гуфт ки мо дуо гӯем барои агар мо дуо намегӯем мо метавонем ки ба васваса афтем ин он чизе буд ки исои масеҳ ба мо гуфт биёед мо бовар мекунем ба каломи сои каломе ки исои масеҳ гуфт ва дуо мекунем ва бовар мекунем ки ӯ ба дуоҳои мо ҷавоб метиҳад раҳмати калон ки бо мо будед ссалому алайкум бародар ва хоҳарони масеҳӣ ва ҳама касоне ки ҳама азизоне ки ин лаҳза моро аз тамоми гӯшаву канори ин ҷаҳон нигоҳ мекунанд ман шабон доктор рустам аз тоҷикистон ҳастам ва ҳамаи шуморо ба барномаи асосҳои имони масеҳӣ хушомадид мегӯям ва мавзӯи мо мавзӯи дуо ҳаст ва ҳозир мо дар бораи он мегӯем ки павлус дар бораи дуо чӣ гуфт ваодуо хеле зарур аст ва дуо ин мисли як нафас ҳаст барои имондор ва имондор ҳамеша касе ки имон дорад ҳамеша бояд ки дар дуо бошад ва мо гуфтем ки дуо ин як робитае ҳаст бо худованд ва мо мисли як навдае ҳастем ки дар ток ток пайваст ҳастем ва ҳамеша мо бояд ки дар дуо бошем ки бо худованд бошем ва худованд гуфта ки ҳама чизе ки аз ман талаб кунед шумо хоҳед гирифт ва мо дидем ки исои масеҳ гуфт ҳар ончи ки шумо ба номи ман бигӯед ӯ иҷро мешавад як авақто ки ман дар калисо хидмат мекардам ва дар тоҷикистон онҷо мисе тиббӣ буд ман доктар ҳастам ва касалоро беморҳоро қабул мекардам ва рӯзе як зани ҷавон омад назди ман ва дар қабулгоҳ даромад ва ман аз ӯ пурсон кардам ки шумо чи хел касал ҳастед ч хел бемор ҳастед ӯ зан гиря кард ва гуфт ки мо ҳамроҳи шавҳарам мо издивоҷ кардем чор сол мешавад ки соли панҷум рафта истодааст ки мо фарзанд надорем мо якдигарро дӯст медорем ва هر جا رفتیم هر کار کردیم ما فرزند نداریم و او گریه میکرد و من به او گفتم که گریه نکنید خداوند شما را شفا میدهد و شما اینجا آمدید و آمدن شما تصادفی نیست و شما اینجا آمدید و خداوند میخواد که با واسطه من شما فهمید که خداوند به شما فرزند میدهد چون که خداوند قادر است او дирӯз имрӯз ва оянда ҳамон аст худованд ки ба иброҳим пайғамбар ки ӯ ҳеҷ фарзанд надошт ба ӯ фарзанд дошт дар синду соли пиронсолагӣ ва ман ба ӯ гуфтам ки худи ман ҳам мо фарзанд надоштем чор сол вақте ки дуо кардем дар номи исои масеҳ ба мо худованд фарзанд дод ва худованд ба шумо низ фарзанд медиҳад имон биёред ки ӯ ба шумо фарзанд медиҳад ва ман барои ӯ дуо кардам ва ин зан рафт ва баъдаз муддате баъд аз чанд моҳ вақте ки мо дар хона гурӯҳи хонагӣ мегузарондем ин зан омад дар дуои мо дар ибодати мо ва ӯ гуфт ман мехоҳам ки шогирдӣ диҳам вай гуфт ҳамон рӯзе ки ман аз назди шумо рафтам мо ҳамроҳи шавҳарам дар утоқи худамон будем ман дар бораи диван дар бораи кауч менишастам ва шавҳари ман дар поён дар бораи курпача дароз кашида хоб буд ва ман ҳис кардам ки касе шиками маро ламс кард ман пурсидам аз шавҳари худам ту ламс карди шиками маро ӯ гуфт не боз вақте гузашт касе шиками маро ламс кард ҳамин тавр се дафъа касе шиками маро ламс кард ва ман аз шавҳари худ пурсидам ту ламс кардӣ ӯ гуфт не ва баъдаӯ гуфт баъд аз чанд вақт ман фаҳмидам ки ман ҳомила ҳастам ва худованд ба дуои мо ҷавоб дод ва он кас духтарчае таваллуд кард ва каломи худо зинда аст ва ӯ амал мекунад дар китоби румиён боби 8 о 26 мегӯяд ҳамчунин руҳ низ моро дар нотавониамон тақвият медиҳад зеро ки мо намедонем дар чӣ хусус ба таври бояду шояд дуо гӯем лекин худи рӯҳ моро ба мо бо оҳу нолая шафоат мекунад ки сухан аз баёнаш оҷиз аст ва дар ҷои дигар мегӯяд ки дар 1 қринтиён боби 14 зеро касе ки ба забоне сухан меронад вай на ба одамон балки бо худо сухан меронад чунки ҳеҷ кас намефаҳмад вай бар тибқи рӯҳ асрореро ба забон меоварад павлус дар ин ҷо мегӯяд ки мо бояд ки бо забонҳо дуо гӯем бо забоне ки рӯҳулқуддус медиҳад ва вақто ки мо бо забонҳо дуо мегӯем мо бо худованд ба худованд фақат инро мегӯем вақто к мо бо забонҳо уӯ қрт м ва рӯҳлқуддус дар мо амал мкунад ва мо қудрат мегирем мо бояд ки бо забонҳо дуо гӯем боз дар куринтиён бо 14 я13 4 мегӯяд бинобар ин касе ки бо забонҳо сухан меронад бигзор дар бораи тафсири он тақозо кунад зеро вақто ки ман бо забонҳо дуо гӯям рӯ ам дуо мегӯяд лекин ақлам бесамар мемонад пас чӣ бояд кард бо рӯҳ дуо хоҳам гуфт бо ақл низ дуо хоҳам гуфт бо рӯҳ суруд хоҳам хонд бо ақл низ суруд хоҳам хонд ҳавори павлус мегӯяд ки ҳам бо рӯҳ дуо гӯед ва ҳам бо ақл бо рӯҳ ин бо забонҳо забоне ки руҳлқудус ба ҳар кас ато мекунад ин забон барои дуо кардан ба мо дода шудааст ва дар филиппион ҳавории павлус мегӯяд ҳеҷ ғам нахӯред аммо ҳамеша дар дуо ва илтимос бо шукргузорӣ хоҳиши худро ба худо ошкор намоед ва осоиштагии худо ки аз ҳар хират болотар дилҳои шумо ва фикрҳои шуморо дар исои масеҳ нигоҳ хоҳад дошт хул ас эй бародарон ҳар он чи рост аст ва ҳалол аст ва боинсоф аст ва пок аст ва хушоянд аст ва шоёни таҳсин аст ва ҳар эҳсон ва ҳамде ки бошад дар бораи онҳо фикр кунед ва инҷо ҳавори павлус мегӯяд ки ҳамеша бо шукргузорӣ ҳама хоҳишои худро ба худованд гӯед ғам нахӯред ташвиш накашед ҳама хоҳишҳои худро ба худованд гӯед бо шукргузорӣ он чизе ки доред шукр гӯед ва оромии худованд дар исои масеҳ дилҳои шуморо пур мекунад ва ӯ низ мегӯяд ки ҳар он чи рост ҳаст ҳар он чи ҳалол аст ҳар он чи пок аст ва хушоянд аст ва ҳар он чи ки шоёни таҳсин аст дар бораи ӯ фикр кунед дар китоби якуми тасалникиён низ ҳавории павлус мегӯяд ҳамеша шод бошед пайваста дуо гӯед барои ҳама чиз шукр гӯед зеро ки чунин аст иродаи худо дар ҳаққи шумо дар исои масеҳ ӯ мегӯяд ки ҳамеша шод бошед чӣ хел мешавад ки мо ҳамеша шод бошем мушкилиҳо меояд душвориҳо меояд ва ҳамеша шод будан ва ҳамеша оромӣ дар дил нигоҳ доштан ҳам ин нишони имон аст агар мо оромиро аз даст диҳем агар мо хурсандиро аз даст диҳем ин маънои онро дорад ки мо бовар намекунем мо такя намекунем ба худованд мисли ки довуд мегӯяд агар ҳатто тамоми лашкарҳо ба муқобили ман хезанд дилам такон нахоҳад хур чунки худованд бо ман ҳаст ва довуд мегӯяд ки бо худованд аз болои қалъаҳо хоҳам ҷаҳид ва гузашт ва ҳеҷ монее наздима нахоҳад буд ва дар ин ҷо мегӯед ки ҳамеша шод бошед пайваста дуо гӯед ва барои ҳама чӣ шукр гӯед худовандро вақто ки мо мефаҳмем ки аз чӣ аз куҷо моро худованд наҷот додааст мо ҳамеша ӯро шукр мегӯем вақте ки мо мефаҳмем ки аз кадом ғам аз кадом азобҳо моро худованд наҷот додааст мо ҳамеша шод мебошем барои ин ки аз гуноҳҳо аз дузах худованд моро наҷот дода боз дар яку тасалникён боби пан худи худои осоиштагӣ бигзор шуморо бо куллӣ пок гардонад ва рӯҳу ҷони шумо ҷисми шуморо дар вақти омадани худованди мо исои масеҳ комилан беайб нигоҳ дорад даъваткунандаи шумо амин аст ва инро низ ба амал меоварад эй бародарон барои мо дуо гӯед ҳавори павлус мегӯяд ки барои мо дуо гӯед ӯ мегӯяд ки худи худои осоштагӣ шуморо ба куллӣ ва ба покӣ нигоҳ дорад то омадани исои масеҳ шумо дуо гӯеда дар китоби якум тимотеус боби ду гуфта шудааст пас дар навбати аввал хоҳишмандем ки дуоҳои илтимос тазоҳурот ва шукргузориҳоро ба ҷо оварем ва барои ҳамаи одамон барои подшоҳон барои ҳамаи ҳукуматдорон то ки ором ва сокит ва ба камоли парҳезгорӣ ва покумрӣ гузаронем зеро дар назари худо ки наҷотдиҳандаи мост хуб ва писандида аст ӯ мехоҳад ки ҳамаи одамон наҷот ёбанд ва ба дониши ростӣ бирасанд ва дар ин ҷо ҳавори павлус мегӯяд ки пеш аз ҳама барои подшоҳон барои ҳукуматдорон ва ҳама касоне ки дар қудрат ҳастанд барои онҳо дуо гӯед барои он ки онҳо аз тарафи худованд ҳастанд ва ҳавори павлус мегӯяд барои онҳо дуо гӯед ки мо зиндагии осоишта ва зиндаги ороме дошта бошем барои подшоҳон барои ҳукуматдорон бароинки ҳар як қудрат ки имрӯз вуҷуд дорад ӯ аз ҷониби худованд аст инро таълим медиҳад китобе ки мо имон дорем ва мо инҷо дидем ки худованд бо воситаи ҳавори павлус мегӯяд кио мо чӣ хел дуо гӯем мо амеша ҳамеша дуо гӯем мо ҳамеша шод бошем ва абарои ҳама чи худовандро шукр гӯем ва ҳамчунин худованд ҳавори павлус мегӯяд ки мо бо забонҳо дуо гӯем бисёр муимаст ан ҳавори павлус мегӯяд ки ҳам бо забонҳо дуо мегӯям ва ҳам бо ақл дуо мегӯям дуо барои мо бисёр муҳим аст ва ман аз ҳамаи мо мехоҳам ки мо ҳамеша дар дуо бошем вақто ки мо дуо намегӯем мо зуд ба васваса меафтем вақто ки дуо намегӯем мо аз худованд дур мешавем ва зуд шайтон моро фиреб мекунад раҳмат барои шумо ки ҳамроҳи мо будед боз мо давом медиҳем ҳамроҳи мо бошед раҳмати калон